кумитаи забон ва истилоҳоти Тоҷикистон беш аз 12 000 номи маҳалҳоро сабт кардааст, ки мутобиқи қоидаҳои забон ва имлои забони тоҷикӣ набуданд. ин ниҳод пешниҳод кардааст, ки мақомоти маҳаллӣ номи расмии беш аз 5000 минтақаҳои аҳолинишинро тағйир диҳанд. таърихан ҳеҷ гоҳ қаротагӣ набуд. Рашт буд, раштон буд, раштон замин буд. ва ин чизҳоро мо мухтаис будем ва дар ҳамин доира мо 5083 адад номи маҳалҳои аҳолинишинро сабти nom кардем ва онро гурӯҳҳои корӣ омӯхта истоданд дар якҷоягӣ бо мутахассисон ва ба маҳалҳо пешниҳод мекунем, дар ин чунки салоҳияти маҳалҳо аст. дар маҳалҳо баррасӣ мешавад, қарори маҷлиси вакилони маҳалҳо мешавад, ба ноҳия меравад, аз ноҳия ба вилоят меравад ва аз вилоят ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба маҷлиси миллӣ меравад, баъд яъне чанд зинаро мегузарад, баъд тасдиқ мешавад. Яъне ин ба гуфтаи раиси кумитаи забон ва истилоҳот, тағйири номи маҳалҳо набояд мояи нигаронӣ бошад, зеро ба гуфтаи вай ҳатто номи Душанбе дар 100 соли ахир 3 маротиба, яъне аз Ҷӯшанбе Сталинобод ва боз Душанбе шуд. қаблан кумитаи забон ва истилоҳот аз талоши ҷилавгирии номгузории такрор ба такрори кӯча ва маҳаллаву шаҳраку деҳот хабар дода буд. Ба гуфтаи кумита, дар Тоҷикистон танҳо номи Гулистон дар 41 ҷамоату деҳот, Ваҳдат дар 31 маврид, Истиқлол дар 25 ва Навобод дар 23 маврид истифода шуданд. аммо ба гуфтаи бархе аз забоншиносон дар ин кор бояд таърихшиносон низ ҷалб карда шаванд. در این کار باید احتیاط کرد، چون بسیاری از جای‌نامه‌های تاجیکستان ریشه صغری، بلخی و پامیری دارند و این جای‌نامه‌ها را نباید هرگز دست زد. همچنین باید کاری کرد که جای‌نامه‌های بی‌معنای چون وحدت، استقلال، دوستی و دیگر که بسیار تکرار شده‌اند، از جمله بوستان و گلستان نیز دیگر تکرار نشوند. این گونه نام‌ها جای‌نام نیستند. бархе огоҳони дигар ҳам мегӯянд, чунин амал метавонад ба муносибатҳои дӯстона бо кишварҳои ҳамсоя таъсир расонад. ҳамон аҳолӣ ӯзбекзабон бошад, инам баъд каме нороҳат мешавад одам. барои ҳамин чунон нозукона рафтор кардан лозим, ки мегӯяд ҳам масалан лаъла ҳам лаъл ба даст ояду ҳам масалан ёр наранҷад. ҳукумати Тоҷикистон аз чанд соли қабл ба тағйири ному шаҳру ноҳияву маҳалҳо шурӯъ кард ва пештар аз ҳама номҳои мероси замони шӯравиро тағйир дод. ҳамин тавр вилояти Ленинобод номи қадимаи Суғдро гирифт, ноҳияи Москва Ҳамадонӣ, Совет Темурмалик, Ленин Рӯдакӣ, Фрунзе Сино, Октябр Исмоили Сомонӣ, Орҷоникидзобод Ваҳдат ва Ленинград Мӯминобод шуданд. мақомот ҳадаф аз тағйири номҳоро баргашт ба асолати миллӣ ва эҳтиром ба арзишҳои фарҳангӣ номиданд.